خلاص یک 5-6 مرتبه گенерали прокуратураи генерали рахтем. саргардонӣ аз як идора ба идораи дигар. ин зан саҳнаи чунин сарсониҳояшро туби футболе номид, ки ба ҳар су мезананд. туби футбол дар байни додситонӣ, парлумон ва дастгоҳи раисҷумҳурӣ. дар ҳеҷ кадоме аз инҳо ба мушкилаш расидагӣ нашудааст. мегӯяд моҳи майи соли 2022 чанд тан аз наздикони ҳамсари собиқи писараш дар заминаи баҳсе беиҷоза вориди хонааш шуда, ӯ ва духтарашро заданд ва акнун аз дар ба даре дар пайи адолат мегардад. ӯ нахост чеҳрааш нишон дода шавад. мо мячик мезани он тараф моя, мезани ин тараф моя. Хорошо, рафтем, гуфтам духтарам, боло мерем. Баъд рафтем шаҳрӣ. Прокуратураи шаҳрӣ рафтем. Онҷо бо ариза рафтем. аризаи моя қабул кардан, дидан, гуфтем. Илтимос кардам, ҳамунҷа ман илтимос кардам ки ба ҳамин ноҳияи Фирдавсӣ, ба прокуратураи илтимос равон накунед. ҳаминҷа дида бароед. ҳамин аризаи моро гуфтам. ҳама илтимос кардам худи прокурори шаҳрия. майлаш гуфт бо ҳамин баравон кардем. ҳамсӯҳбати мо мегӯяд қазия 4 сол аст идома дорад ва натиҷае нест. дар додситонии кул ба радиои озодӣ гуфтанд, ин ниҳод ва дигар зерсохторҳояш бар асоси қонун ва расмиёти пешбинишуда муроҷиати сокинонро қабулу баррасӣ мекунанд. як ҳамсӯҳбати мо, ки салоҳияти суҳбат дар ин мавзӯъро надоштааст, танҳо афзуд, ки додситонӣ аризаҳоро ба идораҳои дахлдор мефиристад. мусоҳиби дигари мо маҳбуси собиқест, ки мехоҳад доғи судияшро бардоранд. мегӯяд ба нозири минтақаашон муроҷиат кардааст, то ӯро ҳамчун нафари ислоҳшуда ба қайд гирад, ки чунин расмиёт ҳангоми бардоштани доғи судияш лозим мешудааст, вале ин хоҳишаш нодида гирифта шудааст. то ҳанӯз намедонам ман ба куҷо муроҷиат кунам, ки маро ҳамчун шаҳрванд ба қайд гиранд ва ба ман кӯмак расонанд, то оне ки 3 фарзанди ноболиғ дорам. доғи судиямро гирам, ки ман ронандаи касбӣ мебошам, мехоҳам дар ширкати таксӣ ҳамчун ронанда ислоҳшуда кор кунам. нозире, ки ӯ дар назар дорад, ба зангҳои телефонии мо посух надод. ваколатдори ҳуқуқи инсон дар тоҷикистон ё идораи омбудсмен дар як гузорише роҷеъ ба вазъи муроҷиати сокинон дар идораҳои давлатӣ гуфтааст, санҷиши онҳо нишон додааст, дар баробари пешравиҳо ҳанӯз ҳам дар ин самт мушкилиҳо ҷой доранд. ҳамчунин таъкид намудааст, ки қабули шаҳрвандон аз ҷониби роҳбарони ҳукуматҳои маҳаллӣ дар шакли дастаҷамона ё дар ҳузури афроди зиёд сурат мегирад, ки ин боиси риоя нашудани маҳрамияти мавзӯи муроҷиат мегардад. масъалаи саргардонии корафтодагон аз як идора ба идораи дигар барои ҳалли муроҷиаташон дар гузориши омбудсмен зикр нашудааст. аммо ин натиҷаи мушкилотест, ки он зикр намудааст. ба назари ҳуқуқшинос Бахтиёр Насруллоев, мушкил дар ҳалли муроҷиати корафтодагон аз сатҳи донишу фаҳмиши ҳуқуқии сокинонам бастагӣ дорад, ки гоҳе ба ҷое арз мекунанд, ки берун аз салоҳияташон аст ё дар тартиб додани ариза хато мекунанд. ба гуфтаи ӯ камбудҳое низ ҳаст, ки ба мансабдорон бастагӣ доранд. ҳамин масъалаи муҳлат камбудӣ аз тарафи ҳамун шахсҳои мансабдору хизматчиҳои давлатӣ бештар вомехӯрад. ҳар хел сабабҳои объективу субъективӣ ки ҳамин масъалаи муроҷиати шаҳрвандон ба камбудиҳо бисёр монам вақте ки аризаҳо менависем хеле ҷавоби худо мебоянд беҳтар медиҳад. ҳамин хел камбудиҳо ҳис мекунем. қонунгузории тоҷикистон мансабдоронро вазифадор кардааст, ки ба арзу муроҷиати сокинон расидагӣ кунанд ва дар сурати беэътиноӣ ё сари вақт баррасӣ накардани муроҷиатҳо ҷазо пешбинӣ шудааст. бар асоси гузориши ваколатдор оид ба ҳуқуқи инсон, соли гузашта аз ҷониби додситонӣ 55 парвандаи ҷиноӣ марбут ба муроҷиати шаҳрвандон боз шудааст, вале маълум нест нисбати кадом мансабдор ва аз кадом ниҳод аз кадом ҷазо кор гирифта шудааст.